Ассалому алейкум дӯстони азизи ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, иҷода клубника гирифтем. Клубника беҳад бисёр гирифтам. Ҳам варенӣ мекунам, ҳам барои хӯрдан. Ина як қисмаш камтар майдатарай, як тавора майдатарша барои варенӣ гирифтаму калонтароша барои хӯрданшо. Ина намудча бинен майдача будошта. Чанд намуд майда дора. Ҳавасм кад нишонтон додам. Баъд ҳама кунакоша гирифтам. Аввал шуштум тоза карда мидумчооша гирифтам, шакарда тар кардам. Иҷа баркашидам ки 5 кило ров набуромад клубника. Ба 3 кило шакараш дохтам, мондам 3 соат истод. Камта сок буровар. Ина биненам иҷа бинен чӣ хеле шудай. Камта с поёнашда сок буровардаги ай худаш об намедозем. Баъд ина бинен инами соки худчай меҷуша. 10 минут як бор меҷӯшонам, бо мемонам хунук меша, 1 соат меиста хунук меша, бо 10 минути дига меҷӯшонам, маҳкам мекунам. Бисёри баъд намеҷӯшонам. Пеш чӣ хел буд клубникара меҷӯшондан, шав то саҳара меистод, бо саҳар меҷӯшондан, хали 3 бор мекардан, сиё мешад. И хеле намекунем духтаро, кам камаки меҷӯшонем, маҳкам мекунем. Ҳам клубникош живой меиста, ҳам клубникош рози яки хушрӯ меиста духтаро, барое ки хеле ҳам хушхӯр мешава. Ина ми цвет қати бинен духтаро. И дим борай аллакай ман меҷӯшонам ҳозир, маҳкамаш мекунам тамом. Бисёри баъд наҷӯшонем. Малинарам ҳамчунин кунем ки хеле сиёҳ нашава. Бисёр ҷӯшид вай сиёҳ мешава, маззашам аллакай дигар мешава. Ина мехе духтаро, ҳозир ман ҳамира маҳкам мекунам. 4 банка шуд, якташ 1 литрадай 7 литр шуд. Ира баъди чанд рӯз пас ба нишон додам духтаро. Бисёриҳо кор мехоҳанд кардан, занҳое ки дар хона нишастанд, занҳое ки донишҷӯанд, маблағи иловагӣ ҳамада лозиме. Барои ҳамин шумода мехоҳам ки ширкати Атоми беҳтарин шансҳо барои ҳар як зан додаги, махсусан хидм кор мекунам духтаро. Барои ҳамин шуморам пешкаш мекунам. медонем ки ман ҳар чиза пешниҳоди ягон кас намекунам. Барое ки кори нағзай расход надора. Шумо расходи зиёд намекунед. Дар 6 моҳ як бор харид мекунед духтаро. Танҳо 200 сомон пули калонам лозим нестай. Ба 200 сомон чизе ки барои худтон мегирен, хариду фурӯш надора. Иҷода намерен ҳар ҷо гашта боротона намефурӯшен. Структура месозен, як структура месозен. Танҳо 2 одам хеш ё шинос дугона дорем, даъват мекунем, ё ҳамсинф корда мебиёян кор мекунам. ва ёрам ҳам хел даъват мекунам, хел структураи шумо калон мешава, шумо маошда мебироен. ҳар ҳафта маош метия, ҳар 20 рӯз пас, як моҳ пас маоши калон метия. Духтаро Раҳима агентча звани нав гирифтак, шуморам ёрдам мекуна. Наставники беҳтарине, наставники не аз қати кори шумо пеш мерава. Барои ҳамин шумо ҳам метонед ки номерошда муроҷиат кунед, шумо ҳам кор кунед, шумодам дастгирӣ мекуна, ёрдам мекуна. Ай даст натиен кор кунед, витаминҳои назора барои организма барқарор кардан, шампунҳо барои мӯи сара барқарор кардан, иммунитета баланд бардоштан, барои таҳти рӯра хушрӯ кардан, рӯшан кардан. ҳатто ҳамин шиносон бисёр истифода бурдан. Худам танаал ниша витаминҳоша истифода бурдам. номери якай тавсия медиҳам духтаро. Барои ҳамин шумо ҳам метонед кор кунед. Барои хонагиҳои худтон ягон чӣ харид мекунед, барои худтон харид мекунед, барои фурӯш не. ба ойлик мебироен, ҳар моҳа маош мегирен. зубнои пасташа реални отзивҳоша бинед. анами ступенои мастерствоша агар шумо бигзарен, ай мастер продажа сар меша, соҳиби маош, мошин, соҳиби ҳамаи чӣ мешавем, путешествия. барои ҳамин номерои рӯи экрана муроҷиат кунед. ватсапи Тоҷикистон дорам, ватсапи Россия доран. 2 номер мемонам духтаро, ҳар душда муроҷиат кунед. кадомиш ки шумо да хоҳед занг занед, Тоҷикистонда хоҳед, Россияшда занг занед, ватсап дорам, муроҷиат кунед. силкаи группашонам мемонам. ана духтаро, бо барои шумо як намуд ширинӣ болаззат торти бисквитне ки ҳаҷмаш калонай барои шумо нишон метиҳам, пешкаш мекунам. рецепти оддӣ ва осон, беҳад болаззат, дигар закас намекунед, худтон мепазем бо тарзи осон барои шумо фаҳмондагим. ба мо лозима 8 дона тухм, 9 қошиқ шакар, 9 қошиқ орд, 1 пачка разрыхлители 10 грамма духтаро. ами 1 қошиқи калон разрыхлитель андозаем ба 100 грамма. 8 дона тухма инамҷа духтаро, сафеди зарди якҷо, як каме намак ҳамроҳ мекунем. аввал камтар лат мезанем, я 2 дақиқа латш мезанем, баъд шакара ҳамроҳ мекунем. аввал скорости пастай ба остоста скороста баланд мекунем. яке бора баланд намекунем, остоста. ана баъд я 2 дақиқа зад, баъд оста оста шакара ҳамроҳ мекунем. шакар
камкамаки ҳамроҳ мекунем духтаро, яке бора не. Мисол ҳамиҷа ҳози 9 қошиқ шакара, 3 қошиқша ҳамроҳ мекунем бо 3 қошиқша, бо 3 қошиқша хали 3 паток рой мекунем. оста оста анам хел сафед мешава. Ба миксери хали планетарни калону тезда мешава. Ба миксери дастӣ камтар вақт бисёртар мерава, лекин анами сафедию зардиша якҷоя занем, бисквитон вообще дига мебия. Агар ки бисквитон бо сафедиш алоҳида боша ва зардиш дигар баъд андозин сафедиш аввал занин, вай бо вообще дига хел бисквитиш мешава. Бисквити вай хали дилаш дига хел мешава. И бо дига мада и маҳқула, баро ки и воздушнитари ба мазатар мешава. Руған ягон чита меандозем. Орд 9 қошиқи дига орд анам хел ба элакча бехта кам ҳамроҳ мекунем. Инам хел бо як тарз мекобем, бисёри бад намекобем духтаро ки объёмаш нашина. Пешаки духовкатона гирон кунен, ҳароратша дар 150 монен. Гармак меиста дарунаш тайёр. Баъд ма диаметри 30 буд. Диаметри 30 ки қолаби ки ма тайёр дорум, дар қолаби тайёрум пухтам. Ҳатман бихаринам хали духтаро. И чизи назае ки бисквитиш мо ровни чоркунҷа мебия. Листа як тарафаш неровни мебия. Барои торт карданда анам хел чоркунҷа дар кура ки ҳама гирдош якчен боша, ами бортикош дароз боша, бисквит ровни мебиёя. Ина ма дар даруни ҳами размери дарозиш 30 сантиметр, бараш 25 сантиметр кадагем. 30 ба 25. Ина бинен и листи духовка хитмайда такш мондагим и беҳад калона и размериш 40 айхидам 42 хали сантиметр. Ма ҳозир 30 кардам дами қолаб. Ба анами кунҷа кошда бисёр бисквита рост када бурдан мегирем ки кунҷош ҳам ин хел ровни биёя. Ина духтаро бисквити мо беҳад хушур шуд, пухтак. Дутта нами 8 тухма мекунам. Агар хоҳен торти калон кунен, дутта 8 тухма мекунен духтаро. Барои ки бисквити мо 30 сантиметр калони бадай. На ҳарди бисквито ма пухтам, холодильник да печонда мемонем, меиста 5-6 соат. Ма шав пухта будам духтаро мондум. Иҷада конфитюр тайёр дорум. Пакет да печонда мемонен. Иҷа конфитюр клубника 300 грамм гирифтам, 5-6 қошиқ шакар андохтум ширинак шава ва як қошиқи калон кукурузни крахмал. Кукурузни крахмала ина нишон метимуз духтаро бинен, инам халия. Ҳам пачкаш ҳар хела мешава. Просто инам хе кукурузни крахмал навистага. Пачкаш ҳар хела. Имина ҳамиам набоша мешава. Барои ки ма бисёр намуча истифода бурдагим. Пешаки анам хел майдаш мекунем ба блендер бинен. Полностью яхел мешава, дар ранги джемш мекунем. Баъд меҷӯшонемша. Меҷӯша ми 5 дақиқа меҷӯша, тамом аллакай тайёр мешава. Болоша мепӯшонем, дар ягон ҷо мемонем хунук шава. Чанд соата хунук мешава, ғавсаки хушрӯ меша, ранги джем меша. И натуралния худмо тайёр кардагем, беҳад бамаза меша. Пирожни капкейк да дарунаш да меандозем, джем мешава, ай истифода барем. Тортода чанд наму тортода мешава. бисёр чизода ира истифода бурда меша духтаро. Джеми бамаза меша, ай малинарам кунен, ай дига меварам мешава. Ма ай клубника кардам. ҳозир сезони клубника хостам ки ами клубника хати бисёр чиз истифода барам ки сезонаш мерава. ҳамаи мева ба сезони худаш мекунӣ, хушрӯай. ҳама намуд мева меша духтаро. инами тайёр шуд, меҷӯша. ҳозир баъд мемонем хунук шава. ҳозир агар ами ҳоз дар вақти гармӣ, ҳами Тоҷикистонда мисол дар даруни торт клубника ягон меваи дига монд ва як рӯз да безеб мешава. Дар ҳамон рӯз аллакай дарунашдан безеб мешава мева. Бо клубника беҳад нозука. И хеле джем тайёр мекунӣ, чанд рӯза места ҳичи намешава духтаро. Барои ҳами ҳатман ам хали конфитюро кунед. И конфитюра бисёриҳо рецептша мепурсидан. Ина ма барои шумо пешкаш кардам. хоҳен ира ам хе меҷӯшонен, маҳкам мекунем, банкачода маҳкам мекунем, барои инами кондитерода даркор мешава. хоҳен дар баклашков мегирен, дар морозилник мемонен, ягон контейнер данам хе ҷӯшонда тайёр мемонен, барои зимистон бо тайёр мекунен, торта меандозен. хай бисёр чизода истифода бурда мешава. ана иҷа крем тайёр кардистам. 1 кило 200 грамм қаймоқ да даруни крем рафтагия духтаро. болои торта ҳоли не, барои дарунаш гуфтестам. иҷа ма 600 грамм қаймоқа аввал бо 600 грамм сливкира бо ҳамроҳи 5 қошиқ шакар ба миксер лад задам. дар иҷа қабатоша буридам. дар ду қабат 600 грамм крем мерава, бо дар ду қабаташ бо 600 грамм. обши 1 кило 200 грамм крем рафтагия духтаро. дар иҷа кам тарак қандоб тайёр кардам. бисёр қандоб ҳамроҳ намекунам. каме ҳамроҳ мекунам. Тамом, барое ки бисёри баъдаш бисквити
безеби бад мешавад, тари бад мешавад, хеле камтар сочни мешавад, влажни мешавад. Дар инҷа намехе крема тайёр кардаги мебинед чихе бояд креми торт ҳатман сахт бошад духтаро, сахт стойки меистад, торт хушрӯровни меистад, вақти сис бошад торт каҷала мешавад. ҳамин қонуну қоидаи тортпазӣ беҳад нозукиҳои хача дора. Агар ки ҳама нозукиҳоша донед метонед, ҳама метонад духтаро пухта. ин ҳамихе крем бояд сахтак боша, крем ровни бояд боша. Баъд даруни ҳамин тортода дижемои ҳархела мемонед, беҳад бамаза мекунад торта. ами ҳозир чӣ хелай худат ки пазӣ ҳам ба баракатай, ҳам арзон меғалта. вақти ҳамин торта заказ мекунӣ, хай меҳнаташ калон айра, меҳнатталабай. суми корша мегира, суми меҳнати свеча, посудашӯӣ и торта гӯен. барои ҳамин хитон ки кунед бо ба баракат мешавад. ҳама маҳсулотша бо медонем ки чӣ ҳамроҳ кардагӣ. ина духтаро кремша намхел ба мишоб марехтам ки ровне биёя, хеле ҳар майҷошда ҳар хел наёя. баъд бо ба лопатка ростш мекунам. бинед чихе бисквити ман мулоимай, аҷоибот мулоимай духтаро, беҳад бисквитам хушрӯомадагиай. анами 4 қабат ҳар 14 намхе дижема ман мекунам конфитюри тайёр кардагира. аҷоибот ба маза мешавад торт духтаро. баъд як нозукии торт ҳамияе ки бисквита баланди баъда напазен. ами корша баланди баъд тез дам мекунад, дарунаш хом мемонад. бисёриҳо ҳамин савола медоданд. паста бумонин 150 да бухай буфаҳмед духовкаи хитона. баъзео қуввашон баландай, баъзео духовкашон пасташ баландай. ҳамира хитон регулёвкаша кунен, пухтан гирен. як бор ду бор мекунем бо хатогитон ахтон мефаҳмед. дар инҷа ман бисквит ма чен кардистам ки чанд сантиметре, 10 сантиметр бидай баландиш. ҳатман вақте ки бисквита полни сборкаша карден дар халаденик бумонен руша ягон пакет пишивои қади печоне 8-9 соат бояд беста торт сахт шава, хунук шава. баъд ҳамхел худашда торт меқапада, сахт мешава, кремш ҳам хушрӯ меиста, питатса мекуна. баъд мебурорен болоша покритӣ мекунем. ман шав карда монда будам, ана ки рӯзона гирифта кремша тайёр кардистам. як пачкаи дилалаи 200 граммаи майдаҳоро гирифтам. меша ба шеф дукатам кунен духтаро, меша ба творожный сирам кунен покритиша, маслини крему, бисёр варианту ҳастай. ман ба роҳи осонша интихоб кардам, ба дилала кардам. дилалада нами 1 стакан оби яхи дар морозилник мондаги будам. ях шудаги ки ях надошта, хунук шудаги буд. камакӣ ҳамроҳ кардам. аввал ҳамаи оба ҳамроҳ намекунем духтаро. ним стакана ҳамроҳ кардам, бо дилала лад задам. анами хел вақте ки сахт шудан мегира, боз оба ҳамроҳ кардам. ҳамагӣ қариб 2 стакан об рафтагиай духтаро, 1/2 зиёдтар об рафтагиай. баъд вақте ки дидам ки тайёр шудагиай кремам, кам тарак красители сирх ҳамроҳ кардам ки розвича шава. агар бисёр ҳамроҳ кунед сирх мешавад. хостам ки торти ман розвияк биёя. баъд анамхе бо дамишоб пур мекунем крема, гирдоба гирд крем мекунем. хай бо покрытияи торта хитон бинед. анамхел ровне мекунем ба лопатка, ба шпател, ба чанд варианту ҳастай. рости хушрӯш мекунем ба ороиша бо таби дил. чизе ки шумода маъқул боша, хоҳед топер кунед. топерои тайёр ҳастай барои ягон зудрӯзи фарзандотон боша. топеро агар дар Россия боша Валбрес заказ кунед, дар Тоҷикистон бошен топер дар магазини ҷилло ҳастай, 100 барда ҳастай. мегирен тайёрак меёрен, дар болои торт мемонед. барои кӯдакон мисол детский боша, хушрӯ меша, ҳам бо кӯдак да маъқул мешава. вариант беҳад бисёра. хоҳем печат мекунен, ягон сурача дар болош мемонед, сахарни вай хурда мешава. сахарни лист меган. компютери ҳамо ҷои кондитерода вайо печат мекунанд. вариантҳо беҳад бисёра духтаро. барои шумо ма ҳамаша ина шпаргалка гуфтам, кадоме ки намедонист, кадоме медона, беҳтарин ки бо барои фарзандои худшон тайёр мекунанд. хостам ки музика намонда, ҳамаша шумода хушрӯ карда фаҳмонам. барои ин чизе нест ки музика бумонам баъд шумо нафаҳмед. ман хостам ки ҳамира гап занам ки ҳамаша шумода фаҳмонда тонам духтаро, ки нофаҳмон нашава. як кас бо ёд мегирам, аз савоб мегирам. ягон зане ҳаст ки мехоҳад анамхе бисквитҳои калон паза барои оилаи худшон мешава. ин торта ва духтаро барои Зайнабҷона тайёр кардам. зодрӯзи Зайнабҷон буд.
тортш кардам. Ҳар дафъ детский торто мекардам. И дафъ гуфтам духтарам 10 сола шуд, калон шудак, торти вайш бикунам. Хеле калониш кунам, бароям розовиш кардам. Болоша гуфтам ака мехе сердечка мекунам ки холӣ намона. Болоша хеле ягон чи нанавистам, просто кормо осон кардам, сердечка кардам ки ҳамин мишоки ма камтар поёнаш безеб вақти бридаанда безеб бридамша нитоб ромадистае. Дига ман вақт надоштам, барои ки корум беҳад бисёр буд. Сару сима ҳами хел кардам. Хай мешава гуфтам болошта чизе хоҳем, болошта мекунем духтаро. Ман ҳами красителша бисёртар дохтам, сирха бисёр андохтам да крем, боқимондаи крем. Анами 1 грамма дилала полни болои ҳами покрития торта мешава духтаро. Инами расшото напигирем. Инам хай гирдоша 4 кунҷаи ровне мекунем. Болоша узор кардам. Камтар я ҷода рехта кремам ами мишокум безеб вай брида будамша. Хай бо созиш кардам. Инам хай духтаро раҳмат барои дастгирӣ, барои суханҳои хубтон. То ҳолям мепурсен. раҳмати калон ба ҳамаи шумо. худованд ҳаматона нигаҳбон бошад. дар куҷои набошен, ҳамеша хурсанд бошен. бо вақти хуш биёем ба ватан. ғарибора аллоҳ нигаҳбон бошад. дар куҷои набошен, дар кадом давлати набошен, аллоҳ нигаҳбонтон бошад. ҳамеша мехе сарҷам бошен. инҷа мо хумон ба хумон шиштем духтаро. инҷа трайфл кардам, самбуса кардам, мурғора дар духовка пухта будам, салати оливияи ба мирғ кардам, калбаса қатӣ накардам, мирғ қатӣ кардам, авашнои салат кардам духтаро. ҳама намуди сабзавота реза мекунӣ, ҳамроҳуш бо зелёни горошек, салатни лист, инаҷа помидор, ҳама чи дора, редиска дора. хеле тайёр кардам. хай пирожни ёжики шоколадни ма кардам, бамаза ин бад мешава пирожни. ҳам дастархони хоксорона тайёр кардем, худмон ба худмон шиштем духтаро. мо зодрӯз накардем, зодрӯзи калон накардем, инами худмон ба худмон шиштем ҳамроҳи оилаи худмон. раҳмат барои ҳаматон, барои дастгириҳо. то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед.